салом алейкум бачаҳои заргар ба пеш лайкор абзани яка мануче ай заргар омад ай ҷу заргар яка ай заргар чапаев дайна якам омад я телефони қимат арзон кардам додамош бо плюс я чихол падаркаш кардам я наушник падаркаш кардам яка одамода чӣ гуфтани яка гуфтани ки мақсад магазин нормал я мақсад дастгирӣ ҳам мекунад ҳам дигарфаҳмӣ ҳам дура ина бардоро магазини мо дар шаҳри бохтара сентри қирғанда бардоро бозори фаромон дукони 84 бардода дукони 84 я 8 я 4 84 ина бардоро ай заргар омад я телефони пачкаш додам ба нархи арзон бо як чихол падаркаш кардам бо як наушник акаҷон ина бачаҳо лайкор абзани подписат сакнен адресҳои бурга бардоро мегӯ шаҳри бохтар бозори фаромон дукони 84 шумо телефони каҳнатона бардоро биёрем битем болошта телефони пачкатон битем телефони на беу дорем ку чанд сум арзиш дорем бозор да чанд сум мерава ма ҳам ҳисобш мекунам болош сумати телефони пачка мегирӣ мере бардоро лайкор абзани видеои нав мекунам шумо навия дар панаи худо бошен бачаҳои заргар ба пеш чӣ гуфтани одамода ай гуфтани ки мақсад магазини соза мисол чанд мефаҳма ҳам дигарфаҳмӣ дора мисол нисбат ба дигар ҷо телефони соза дар панаи худо бошен бардоро бачаҳои заргар ба пеш бачаҳои заргар кадом ай заргар мия я наушник я чихол я шиша бепул падарка я телефон мехарем я зарани я шиша я наушник бепул бачаҳои заргар ба пеш дар панаи худо бошен